салом алайкум дӯстони азиз. Мо бо дархости чанде аз ҳамон нафароне ки ҳаминҷаро хоҳиш карданд ки навор бигиред ба панҷум омадем. Ростига ба яна ҳамин гардишак хоҳиш карданд ки тарафи панҷум мегаштагӣ аз ҳаминҷа навор гирифта то болои винозаводу самисавхоза. Ростига вақте ки мо як гузориш пахш шидагӣ буд аз телевизиони Тоҷикистон аз журналист Абдуразиқ Азиз аз асвалкунӣ ҳамон деҳаи Чорбоғ буд. Вақте ман ҳамонро дар телевизион тамошо кардам, баъдан рафтам аз ака хоҳиш кардам ки ҳамон наворт агар иҷозат боша, вай дар фейсбук мондагӣ буд. Гуфтам ака агар иҷозат боша мо ҳамонро дар каналам дар ютуб монам. Ки гуфт 100% иҷозат ай, барои чӣ не? Гуфт кори савоб ай, кори хуб мешавад, гуфт нишон метиҳем. Вақте ки мо ростига вақте ки мондем дар муддати як ҳафта 1500 одам тамошош кард. ҳамон видеора 1500 одам тамошо кард. бисёриҳо нависонданд ака ман Чорбоғам беҳтарин шида. Масалан бо як нафар дига шунавиш ки ана Чорбоғш куҷоай. бахай баъзан нафарҳои дигар ответ доданд ки тарафи панҷум, тарафи винозавод, тарафи самисавхоз, ҳамин ҷоҳора. Ростига ҳамин тараф ман чанд қаши наомадам. 5-6 моҳ мешам тараф омадагӣ набудам. ҳамон ҳолате ки пеш вақт омадам ҳамон хелраҳош ҳамҷа ҷазира дар ҳақиқат. Ака ое ки Чорбоғ болотарак оз агар бирем ҳамта бигзарем мумкин бибинем амо асфалта. Ростига ман химам аз ёд намедорам он қадар тарафи Чорбоғ ва дигар шава. медонам ки винозавод поёнтарака винозавод мегуфтанд. номаш аз ҳамон давраи иттиҳоди шӯравӣ боқӣ мондагӣ буд. пеш вақт инҷа ангурбоғ буд. аз ҳамон шираи ови ангур вино тайёр мекарданд дар ҳамон давраи иттиҳоди шӯравӣ. яъне бо ҳамин маводи вай худаш як ном баровардагӣ буд дар Тоҷикистон ва берун аз он ки масалан ҳамин винои айвахш, винозаводи вахш гуфта. баъд амо як чанд кас дига нависонданд ки самисавхоз ака навор бигӣ подписчикора биқаб карочи. мо подписатсия мекунем, мо лайк мемонем, лайку ай тарафи мо хоҳиш мекунам ҳамин самисавхоза навор бигирем. мо ростига чанд рӯз интизор кашидем ки ҳамин ҳаво камтар соз шавад. барф, боронӣ, туман, нав камтарак туман боло рафтагӣ. вақте ки мо аввал дидем дар район афтоб омадагӣ буд. мо гуфтем ака насиб боша на офтобӣ шидагӣ мо ҳатман рафта самисавхоза тарафи винозавода як навори хуб мекунем. гуфтем нишон метиҳем ака насиб боша ки то иҷаро омадем ҳаво бо афтоб камтар поён рафта туман шид. хеле нафаре ки дархост карданд хоҳиш карданд марҳамат метавонанд тамошо кунанд. ҳамин дута қишлоқ пайҳам мешавад ба фикрам дар ҳамин ҷа. ман аввалин бор ин тараф ҳамин соли 2010 буд ба фикрам, агар хато накунам омададум як 10 сол пеш. он қадар намегаштем ин тарафода ки хурд будем қана мегаштем ҳамин тарафа меомадем. ҳаминҷаро мегуфтам панҷум ана ҳамин тарафа на дарвозаи панҷума омадем. як қишлоқ инта через поёни винозавод мерава, як раҳи дига болои винозавод кадӣ. ҳамон раҳ бо ҳамон тараф рафтем боло Сетурбоғ меганам, бо дигар қишлоқҳо бо ҳамта деҳаҳо рафтан мегиранд. насиб боша мо ҳозир тасмим гирифтем ки тарафи рай бологиша навор бигирем. ба пеши винозавод бигзарем то болои коприк, то болои анамон Сетурбоғра бирем навор кунем, бигардем биёем. рости гап як рӯз як подписчик дар ман дар комментария дар вақт номерома гирифта аз клауни ҳамон вай чи ютубам сахрани кардааст. имо биромада вай чиё дар ватсап нависон ки салому алайкум, мо яке аз ҳам подписчикои шумоем, масалан наворто тамошо мекунем. ана ҳамин шуморо бисёр хоҳиш мекунам, дархост мекунам ки навор бигирен
гуфт ягон майда дастгиритон мегӯяд ки шумо ин қадар раҳ мерен. ман ҳозир шахсан барои инҷара навор гирифтан 20 километр меом 20 километр мегардам мерам. хутум фаҳмида шароити имрӯза масалан ҳам ҳаво хунук масалан ту даврана 40 километр раҳ мешавад. аммо ҳам дар як вайш нависондак навис ки шумо бародаро хай мо ҳам як нафар аз ғарибӣ менависем ки ҳамин бародара шумо мегин дастгириш мекунен намекунен. хулас ка ҳамин хел ба об намерава баъзан ҳамин хел гапҳо нависон. рости ка баъди нависондани ҳамин бародар умуман дигар просмотру ҳам полни поён омад. ина деҳаи чорбоғ ана ҳаминҷа будааст. ина чорбоғ як кадр пеш биёр. ина деҳаи чорбоғ ҷамоати 20 солагӣ Истиқлолияти Тоҷикистон ноҳияи Вахш. ана ҳамунҷара гуфта навор биган аммо ҳамин тараф омадему ҳозир поёнтар винозаводу сани совхоз ҳамин тарафо. ана баъдан дар ҳамон ватсапи ман навис ки картае ки гузоштагиен гуфт ҳамуна ман дарҳоӣ кунем ман шумо дастгирӣ кунам. баъдан хай ман вақте ки кода равон кардам сурата дидан даромадан гуфтанд ки аввал нашид бо баъдан гуфт ки ман як-ду банка мепурсам ки шумо ягон картаи дига букшавем ки мо шумо натонистесам масалан пул партофта. ки баъд як вақт навис ки ман партофтум як бор масалан проверка кунем ки картатон натонистем. нигоҳ кардам ки 1000 рубл партофтааст 150 сомон. гуфт танҳо аз номи ман барои шумо кӯмак ки хай қадар раҳ мерен сиёмка мекунен газ мерезен. гуфтам ташаккур. баъд гуфт ки аввал мо нафаҳмидем баъдан ҳамон гуфт Сбербанки Россия кати ҳамхел картаи ки дар Россия будааст байни ҳам ай мекардиан без комиссия маблағ мегзарондиан. через ҳамунҷа через номери телефона интихоб мекардан. баъд аз номери телефон мебаромад аз Тоҷикистон коди карта худаш автоматӣ сохранен мебаромада. ана ҳамин дарвозае ки нишон муште пеш ана ҳаминҷаро ба фикрам пеш вақт винозавод будагия дар ана ҳаминҷа. ба фикр анамин ном ба номи ана ҳаминҷа винозавод гуфта ана ҳаминҷа пеш вақт завод будаги фаъолият мекарда завод кор мекардааст. ана инҷа хеле кор кардиан санги майда овардиан барои ришк кардани кӯчаҳошон. хулас ка ба ҳамҷа через Сбербанк вай метавонистиан партофта номероро мезадиан ҳамин хел номери телефона ному фамилия автоматик худаш мебаромадааст код мебаромада. ҳамҷа метавонистиан ки Тоҷикистон масалан маблағ бигзаронанд. вале ҷа бисёриҳо ҳам нависанд ки ака номерота тема дастгирӣ мекунам. баъзан бародарои дигаам хафа мешаванд вақте ки ҷошон навор ногирифта мемонад. хай ҷои хафа шавиш нест. мо агар вақт ёфтем ҳатман омада навор мекунем. неҷара риш кардистиан мошинои расоскунанд дар болотарак истодагӣ. яъне ҳамун кӯчаҳои сами совхоз кӯчаи марказӣ сентр ана ҳаминҷара мегӯянд бародаро. то ҷое ки ман медонам сентри панҷум сентри сами совхоз сентри винозавод ана ҳаминҷа асфалт кардагӣ будан ҳамун навор дидагимон шояд ҳамин кӯча боша ки мо монда будем. балки мо навора аз дига кас гирифтем. асфалт кардиан хушрӯ. ина бачакҳои судагӣ сари баландӣ данҷа бакум се турбоа. ина тараф турбора нишонте. инҷа се турбоа меган ҳамин тарафа. ина медон ба фикр ин ки ов мегзара. қадар маълумоти вай надорам. поёнтара камтар дига мерем бародарони азиз. як навор мегирем. баъдан боз бармегардем. касе ки ай ҳамин чай хоҳиш мекунам ай навора тамошо кунанд подписатсия кунанд лайка ҳатман пахш кунед фаромӯш накунед. ягон вақти дига афтоишид хушрӯшид насиб ҳатман омада бо хушрӯ навор мекунем. ҳамин кӯчара сентра хушрӯбигӣ болотарак вардо камерара. чӣ хел манзараи зебо боло барф доракаҳо поён асфалт.
دوستان عزیز، خداوند نگهدارتون باشه. ما حتما چیزی که برای شما در کار باشه حتما در کامنتاری بنویسین، فراموش نسازین. خب پناهتون به خدا، خداوند نگهدارتون باشه.